мубориз усмонов бо ин кораш ҳамаро ба ҳайрат гузошт. чӣ нақш дорад? Агар пули зиёд дошта бошед, хасис мешавед ё хайр? рост аст ки мубориз усмонов аз ҳамсараш ҷудо гашта бошад. дӯстони шумо нафароне бале, нафароне ки маро бад мебинед, бисёртар нависед комментарии бад, ҳеҷ кас намегӯяд ки ҳастед шумо барои. Ман рости кам то инҷониб ба ягон нафар барои иҷрои суруди дуовоза ё дуэт пул надодам ва ман ин корро намекунам ҳеҷ вақт. оё рост аст ки мубориз бо Мадина Ақназарова оиладор мешавад? меравӣ мебарӣ ҳама рӯёи маро мекунӣ зеруру ҳама дунёи маро мекашам аз ғамат бори ҳиҷрони ҷудоӣ. нигина амонқулова ба занг зада гӯяд ки дуэт бо ман месароӣ, агар не бар ивазаш чанд пул маблағ пешниҳод кунам. ту нахшрӯи на безеб неки намешавамайти сер да чашмои ту ҷодуву сер. ширкати мо боз як скидкаи худро эълон мекунам. метавонед ба мо равон кунем видеора, мо ба шумо скидка мекунем ва инчин барои хини ки васфалини простатит мардонагира ва қувват кардан, муҳлати онхобагира зиёд кардан, бародарое ки дар шаи хобшон мемезан, мисол хушуна қабида наметаван, барои ҳама ҳам ҳастай ва инчин манталин барои ревматизм, буғумдард, шампунои средства ва шампун барои пешгирии сафедшавии мӯи сар ҳастай, виагро ҳастай барои долгоиграши муҳлати онхобагира зиёд кардан ва инчин бародарҷоно барои харобшавии чорум тимин алҳадая, нараку доғои рӯя гум кардан, қада баланд кардан одамои калонсол ва хурдсоло ҳаста, протеин гейнерҳо метавонед ҳамаи товарро аз ширкати мо дастрас кунед. мубориз усмонов бо ин кораш ҳамаро ба ҳайрат гузошт. мубориз усмонов яке аз шоуменҳои машҳури кишвар ки баъди мавқеи хешро дар ҷомеа шиносондан рӯ ба сарояндагӣ оварда дар як муддати кӯтоҳ номдору овозадор гашт. мубориз усмонов ин ҳафта зери шубҳаву гумонҳои мухлисонаш қарор гирифт. рост аст ки мубориз усмонов аз ҳамсараш ҷудо гашта бошад. наход муборизро барои дар саҳна пешрафтанаш таҳдид намуда бошанд. оё рост аст ки мубориз бо Мадина Ақназарова оиладор мешавад? ин сару садоҳо моро водор сохт ки маълумотҳои тоза ва ҳақиқати зиндагии ин ҷавони машҳурро пайдо намоем. тибқи маълумотҳои ба даст афтода маълум гашт ки мубориз усмонов ҳамеша пайи талоши навгунӣ офаридан асту бо тозатарин клипу таронаҳои дилнишин мехоҳад кулли мухлисонашро шод созад. бо ҳамсараш ҷудо шудааст ё не, дар ягон ҷо дарҷ нагардидааст? то ҷое медонем мубориз соҳиби 2 фарзанд аст ва ҳар нофаҳмиву ҷурми хатое сарзада бошад, ӯ наметавонад аз фарзандону оилааш даст кашад. бо Мадина Ақназарова ба ҷуз аз 2 бадеҳаи ширин сароиданаш ягон муносибати дигар надорад. бо нигина амонқулова низ соли қабл марсияеро ба номи Дамирбек Олимов сароида буданд. ва лифофаи дигарро ман интихоб мекунам. бубинем кани чӣ навишта шуд. ҳар чизе ҳаст ман ошкоро мехонам. хуш маромад. шумо ҳуқуқ надоред барои оташ задан? не, агар ки слишком фазбин бошад ман аз назари шумо мегузаронам. тамом. мубориз дар гузашта кӣ буд ва имрӯз худро муваффақ меҳисобад? дар гузашта инсон будам, то ҳозирам инсон мондам. ин яке аз унсурҳои муҳимтарин ба фикри ман. ман қобилиятҳои худро ба фикри худ то ҳол ба пуррагӣ истифода набурдам, зеро ки мақсадҳои бисёр дорам ки то ин ҷониб аз боло инҳо кор карда истодаам ва фикр мекунам ки масалан потенсиал қобилияти худ ва худро ба он ҳадде ки ман мехоҳам муваффақ ҳисоб намекунам ва вақте ки то ҳамон ҳадде ки ман хостам ки расидам ва қобилиятҳои худро ҳадди ақал як 80% истифода бурдам, баъдан гуфта метавонам ки ман муваффақ шудам. аммо то ҳол ҳама мақсадҳои ниятҳои ман, орзуҳои ман амалӣ нашудаанд. аз ҳамон нақшаҳо гуфта гузаштед, метавонед ки нақшаи ҷадиде ки шумо рӯзҳои наздик мехоҳед амалӣ созед ба тамошобини мо қисса кунед? нақшаи ҷадид чӣ хеле ки шумо медонед, маро ҳамагон ба ҳайси ровӣ мешинохтанд. мо ин сол 1 сол мешавад ки ҳама кӯшишҳои худро ба харҷ дода истодаем то ин ки лоиҳаи мусиқавӣ ки масалан барои ҳамчун сароянда муаррифӣ кунад, махсусан аз боло ин кор карда истодаем ва проекте ки ҳаст пайвастагӣ дорад бо барандагии ман, бо ровигии ман, ин чизҳоам давом додан мегирем. чӣ хеле ки ҳаст, ягон чиз иваз намешавад ва бар замин мо бо тими ман 1-2 соли наздик ба пуррагӣ кӯшиш мекунем ки суруд интишор кунем, клип кунем, бисёр навигариҳо ворид кунем, махсусан дар олами мусиқӣ аз ҷониби мо. ташаккури зиёд.
ва лифофаи дигарро мубориз интихоб мекунанд ва мебинем ки боз чӣ савол омадааст. Хуш. Иноро метавонем ба ягон тараф гузорем, бале нигоҳ кунед. Барномаи имшаб тамошобинони зиёдро ман ҳатто надида аллакай мехонам. Барномаи имшаб тамошобинони зиёдро соҳиб гашта буд. Имрӯз ки худ мустақилона амал мекунед, чаро қалам барои дӯстдорони барномаи имшаб онро пешкар аз канали худ намесозед? Рости гап як мо шуд ки мо барномаи имшаб пешниҳод накардаем. Ин саволи дуруст аст, мубрам аст ва барои ин ки дида будед ки ман як сафари ҳунарӣ тур доштем, тури калон доштем ки аз шаҳри Душанбе оғоз шуд. Бале, ин тақрибан агар дурӯғ нагӯям 6 консерт дар бар мегирифт. Дар умум аз шаҳри Душанбе 20 май оғоз шуд то 25 май давом ёфт дар вилояти Суғд. ва хуб ҳам пазируфтам. Бале, аз ҳамин лиҳоз мо барномаи имшабро кардан истодем. Ҳамин ҳафтаи наздик аллакай барномаи нав мо сабт кардем, интишор мешавад. Чӣ хеле ки буд имшаб ҳамин хел мо дар саҳифаи YouTube давом додан мегирем. Ман хабар ёфтам ки ин навбат дар барномаи шумо яке аз ровиёни машҳур шаб Сабри Мемиазри ҳамроҳи шавҳараш мешудааст. Бале, мо бори аввал ҳамин хел тасмим гирифтем ки ҳамроҳи шавҳараш биёд ба барномаи ман ва ман бо онҳо як суҳбати ошкоро гузаронам. Албатта барнома хуб ҷолиб мегузарад ва тамошобин хурсанд мешаванд. ҳатман тамошо кунед. бибиҷони ман 75 сола аст. ӯ аз ин моҳ то моҳи дигар интизори нафақааш намешавад. зеро бо тавсияи модарам ба ӯ телефон харидем то WhatsApp шуда корро дар ширкати Фаберлик аз ҷои нишасти худ оғоз намояд. аллакай бибиҷонам аъзои ин ширкат гаштанд ва борҳоро тариқи интернет қабул мекунанд бо 20-26% скидкаш. аз ҳама муҳимаш маоши хуб дорад. бибиҷонам тиёқ дар даст дар бадари хонаи ҳамсояҳо намегарданд, танҳо борҳоро тариқи WhatsApp хариду фурӯш менамоянд. ман худам аз бибиҷонам духиҳои арзон ва шампуну кремҳои ба дастуруи фоидабахш харидам. ҳамчунин арӯсони деҳаи мо ин хабарро шунида клиенти доимии бибиҷонам шуданд. акнун хонаи мо пурпури одам аст. бибиҷони ман аллакай директор шуданд ва коргаронаш зиёд шуданд. шумо низ мехоҳед дар компанияи мо кор кунед, пас ба WhatsApp-и оилаи мо барномаи бисёр ҷолиб барои ман маъқул. нигина муқуло ба занг зада гӯяд ки дует бо ман месароӣ, агар не бар ивазаш чанд пул маблағ пешниҳод кунам. ҳозир занг занем. албатта биёд кӯшиш мекунем. агар ки ӯ розӣ шавад ки ман бепул розӣ ҳастам ки дует хонам, ин хуб аст. агар ки не баъдан гӯяд, значит аз шумо пул мехоҳад. пул мехоҳад. ман ҳеҷ вақт фикр намекардам ки нигина ягон вақт ин нақшаи шумо буд ки бо нигина ҳамроҳ дует сароед. чун нақша бале лекин то ҳол мо дар бораи ин чӣ суҳбат накардаем бо нигина мақула. шояд ин идеяи нав аст. ман ба шумо додам ба истифодааш мебаред. биёд занг мезанем худи ҳозир. овозро баланд монед. бале ҳозир ман чун шарти позитор се бор мегӯям ва биёед мушоҳида азиз албатта банд ҳастам. агар ман буду дар идомаи суҳбат нигина муқуло ва занг задам, мешунавед ҷавобем ҳаст. ташаккури зиёд. интихоби дигар савол. саволи навбатӣ мубориз дар ҳақиқат мубориз будани номатонро исбот кардед. мегуфтед ки ба муваффақияти хеш бовар доштед ва ё ҳарчи ба даст омад риск буд. рости гап ман бисёр дӯст медорам риск карданро. яъне албатта қоил мешавед ки риск буд. бале, зеро ки агар барои худро дар дил худ соҳа санҷидан риск накунӣ, яъне ки ман медонам ки ҳар тарафи масъаларо доим ки бояд фикр кунӣ ки ин хел кунам чӣ хел мешавад, ин хел чӣ хел мекунам. вале ки вақте ки фикр мекунӣ мебинӣ ки аллакай 1 сол гузашт, 2 сол гузашт, 3 сол гузашт, 4 сол гузашт, барои ин хубтараш фикр накунӣ, амал кунӣ. барои ҳамин бисёри вақт ман охири вақт ягон корро карданиам, ҳамин корро барои ман писанд аст, ман мегирам мекунам. нашуд агар ман мегӯям ки нашуд. вақте ки намекунӣ мегӯӣ ки баъдан шояд ки мешуд баъд аз 10 сол вақте ки ба 57 расидӣ мегӯӣ ки яке он корро мекардам мешуду барои чӣ ман накардам. аз ин фикр мекунам рӯзи баъд несту, аз ин ҳам як ҳолати ғамангез аст дар умум. барои мин ман пайваста риск мекунед. бисёр вақт мегирам мекунам, барои ки бояд ки кунӣ навигарӣ ё ягон чизе ки барои худ умуман барое ки инсон худро аз ҳамин як минтақаи муайяне ки барои вай бисёр минтақаи бароҳат аст бояд ки барорад ва бояд ки як кореро кунад ки барои вай душвор бошад, пеш аз ҳама нав бошад ва
ӯ надонад ки 100% аз ин чиз муваффақ мешавад ё не. то имрӯз нафаре ҷуръат накардааст ки муборизи чусту чолокро дар роҳи ҳунар бишканад. таҳдид низ нашудаасту монеаи сари роҳаш касе нагаштааст. ӯ ҷавони болаёқат ва дорои истеъдодҳои фавқулода аст. бо ҳар навгониаш бинандаи хешро ба ҳайрат меораду бо маҳорати ровигиву сухандонияш ҳамеша азизи пирӯбарнос. ӯро дар кишвари мо бо суруди ба деҳаҳои ширин ки унвон дорад зиндагӣ зиндагӣ, ёдгорӣ, дӯст надорӣ, I'm sorry мастам мешиносанду дӯст медоранд. мубориза соли 2014 шурӯи корашро дар радиои Азия Плюс сар карда баъдан роҳбарии Нови радиоро ба ӯҳда гирифт. айни ҳол бошад ҳам соҳибкорӣ мекунаду ҳам овозхонӣ. зиндагии хубе дорад ва шукр мегӯяд ки болои сараш падару модари ғамхораш ҳастанд. бо овозхонӣ навгонӣ парвар аст ва дӯст медорад ки тез мухлисонашро бо ин амалаш шод гардонад. дурӯғгӯй нест, ҷавони ҷиддӣ ва тозакор аст. хислати хуби инсониаш дар он аст ки бо ҳама шишту хезм мекунад. рӯзи дилашро ба ҳар каси пешомада ифшо намесозад ва дилсӯзу чеҳраи гарм доштанаш бештар ӯро писанди хурду калон мегардонад. мо ба Мубориз Усмонов дар роҳи эҷод, пешравӣ ва бурдбориҳо таманно намуда орзуи муваффақ шуданашро дар ҷомеа хоҳонем. салом дӯстони азиз, салом бародарои азиз. дар канали Ҳаким ТВ бисёр видеоҳои аҷоибу ғароиб рафта истодааст. ин бародари мо дар шаҳри Фаронса. агар шумо мехоҳед ки аз ҳамаи видеоҳои ӯ бохабар бошед, пас ба инҷо ҳатман назар карда аз номи ман салом навиштану подписата кардан ва лайк гузоштанро ҳеҷ гоҳ фаромӯш насозед.